ҳисор бо табиати зебову нотакрор, таъриху фарҳанги бостон ва мардуми меҳмоннавозаш қалби ҳазорон сайёҳи хориҷиро тасхир намудааст. Ин аст ки ҳамасола шумораи зиёди сайёҳони хориҷӣ ба тамошои манзараҳои дилфиреб ва таърихию фарҳангии ин шаҳри қадима меоянд. Дар раванди рушди соҳаи сайёҳии дохилӣ ва байналмилалӣ дар Тоҷикистон зиёда аз 3000 ёдгории таърихию фарҳангӣ ба қайд гирифта шудааст, ки мамнуъгоҳи таърихию фарҳангии ҳисор аз ҷумлаи онҳост. Барои огаҳӣ пайдо намудан аз таъриху тамаддуни гузаштаи мардуми тоҷик, ҳамасола ба қалъаи ҳисор ҳазорҳо нафар сайёҳони дохилию хориҷӣ ташриф меоранд. қалъаи ҳисор ҳамчун шоҳиди бузурги корнамоии аҷдодон, ёдгоре аз шаҳрҳои бостон, нишонае аз аҳди ҳахоманишиҳо, намунаест аз даврони пуршаъну шон аз аҳди сосониону сомониён. хоса муҳимтарин ёдгориест, ки намунаи зиндаи таърихи миллати тоҷикро ба ҷаҳониён муаррифӣ менамояд. дар замони соҳибистиқлолии мамлакат бо иқдоми бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, симои таърихии қалъа пурра барқарор карда шуд. сайёҳони дохилию хориҷӣ зимни ташриф на танҳо бо деворҳои қалъаи ҳисор, балки бо арк ва майдонҳои он, хона ва майдони машқи сарбозон шинос мешаванд. онҳо ҳамчунин аз нигораҳои осорхонаи таърихии водии ҳисор дидан карда, аз дукони ҳунармандон армуғонҳои гуногунро дастрас мекунанд. дар ҳақиқат мамнӯъгоҳ ҷоест, ки сайёҳон аз ин ҷо дидан карда аз таърихи пурғановати халқи тоҷик огоҳ мешаванд. ба сайёҳон бо забонҳои русӣ, англисӣ, тоҷикӣ маълумоти таърихиро медиҳем. шаҳри бостонии ҳисор яке аз шаҳрҳои шоҳроҳи бузурги Абрешим буд ва дар гузашта ин шаҳр ҳамчун шаҳри транзитӣ байни Чину Форс вуҷуд дошт. аз шаҳри бостонии ҳисор то мо омада расидааст қалъаи бостонии ҳисор, ки дар навбати хеш аз се қисм иборат аст. баландтарин қисматаш ҷои ҳоким, яъне дар он ҷо қароргоҳи ҳоким буд. қисмати дуюмаш уштурхона ва қисмати сеюмаш аскархона. дар даврони истиқлолият корҳои зиёде ба анҷом расонида шуданд. растаи дуконҳои армуғонфурӯшӣ ва ҳунармандон дар дохили қалъа аз нав эҳё шуданд. майдоне, ки дар пеши дарвоза аст, дар гузашта роҳи мошингард буд, ба хотири таъмин намудани бехатарии сайёҳон ба гулгашт табдил ёфт. сайёҳони дохилию хориҷӣ дар баробари мамнуъгоҳи таърихию фарҳангии ҳисор инчунин ба тамошои осорхона, қасри фарҳанг, дараи шамал, чашмаи чилтан ва намунаи иншооти меъмории ҳозиразамон ба монанди чойхонаи харбуза ва боғи фарҳангӣ фароғатии зимистонаи Шаршара мераванд. коршиносони соҳа бар он назаранд, ки мавқеи ҷуғрофии шаҳри ҳисор, фазои мусоиди экологӣ ва иншооти соҳа барои рушди соҳаи сайёҳӣ иқтидори воқеӣ дорад. ҳамасола афзоиш ёфтани шумораи сайёҳон далели ин гуфтаҳост. шумораи меҳмонон ва сайёҳони дохилию хориҷӣ, ки аз мавзеъҳои таърихию фарҳангӣ, табиию экологӣ ва табобатии шаҳри ҳисор дар давоми 9 моҳи соли 2021 дидан намуданд, зиёда аз 60,000 нафарро ташкил медиҳад. давоми солҳои охир фароҳам овардани шароити мусоид аз қабили бунёди инфраструктури зарурӣ ба монанди меҳмонхонаю хостелҳо, ошхонаю тарабхонаҳо, осоишгоҳҳои замонавӣ, мамнунгоҳҳои ҳайвоноту паррандагони нодир ва ҳавзҳои моҳипарварӣ боиси рушди соҳаи сайёҳӣ дар шаҳри ҳисор гардид. хусусан дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, ки 3 солро дар бар мегирифт, дар шаҳри ҳисор аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ 2 меҳмонхонаи ҳозиразамон, 7 тарабхона, 6 қаҳвахона, 3 ошхонаи сарироҳӣ ва дигар иншооти зарурӣ сохта ба истифода дода шудааст. дар маҷмӯъ бунёди роҳҳо, пулҳо, иншооти гуногуни хизматрасонӣ ва аз ҳама муҳим таъмини сулҳу амният сабаби ба вуҷудоӣ ва рушди самти нав дар иқтисодиёт, соҳаи сайёҳӣ гардид. мавҷуд будани инфраструктури зарурӣ боиси рушди соҳаи сайёҳӣ мегардад. имрӯз дар шаҳри ҳисор сайёҳони дохилию хориҷӣ аз хизматрасониҳои 3 меҳмонхона ва 16 хостел ба таври васеъ истифода мебаранд. 16 бустонсарои дигар дар мавзеи шамал, яъне дар қаторкӯҳҳои шаҳри ҳисор мебошад, ки дар сатҳи зарурӣ метавонад, ки меҳмононро қабул намояд. таи чанд соли охир инфраструктури шаҳри ҳисор хеле хуб шуд, яъне сохтани роҳҳо, тармим кардани роҳҳо, сохтани меҳмонхонаҳо, тарабхонаҳо боиси зиёд шудани меҳмонон шуд.
бо истифода аз имтиёзҳои фароҳамшуда дар бахши сайёҳӣ соҳибкорони шаҳри ҳисор барои бунёди инфраструктури соҳа ҳавасманданд. соли 2020 дар ҷамоати деҳоти ҳисор бо маблағгузории соҳибкорон боғи фарҳангӣ фароғатии зимистонаи Шаршара сохта ба истифода дода шуд. Дар боғи зимистона гулу буттаҳои нодир ва дарахтони ҳамешасабз шинонида шудааст. бо истифода аз имконоти фароҳамовардашуда сокинону меҳмонон дар тамоми фасли сол метавонанд дар иҳотаи табиати зебову сабз истироҳати худро хубу хотирмон сипарӣ намоянд. боғи фарҳангии фароғатии зимистонаи Шаршара дар асоси дастуру фиоятҳои президенти мамлакат, пешвои миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон ки соли 2019-ро соли рушди сайёҳӣ эълон карда буданд ва бо имтиёзҳои фароҳам овардашуда дар бахши сайёҳӣ сохта шудааст ки маҳсулоти он 3.5 гектарро ташкил мекунад. дохили боғи зимистонаро 7000 дарахтони нодиру зебу зинат мебахшанд. аз ҷумла ниҳолҳои дарахтон ва гулу буттаҳои нодир аз кишварҳои аврупо ворид карда шудаанд. фаввораҳои ҷолиб ва табиати зиндаи дохили боғ таваҷҷӯҳи ҳар як меҳмонро ба худ ҷалб мекунад. дар ҳисор сайёҳии экологӣ то рафт маъмултар мешавад. дараи алмосӣ ҳарорати ҳаво дар ин ҷо нисбат ба шаҳр ҳамеша 10 дараҷа поинтар аст. ҳавои соф шояд чизи асосӣ ҳамин бошад ки сайёҳон ин ҷойро дӯст медоранд. дар ин мавзеъ ҳам хостелу тарабхона ва ошхонаҳои сарироҳӣ сохта шудааст. инфраструктури сайёҳӣ аз ҳисоби бӯстонсаройҳо ва инчунин меҳмонхонаи Greenwood House дар мавзеи алмосӣ ҷойгир мебошад ки он яъне дар назди дарёи Чангоб ҷойгир аст ва барои қабули меҳмонон хеле ҷойи мусоид аст. дар самти сайёҳати агросайёҳӣ бошад, ин ҳам боғҳои интенсивии ҷамоати деҳоти Дурбат ва ҷамоати деҳоти Алмосӣ мебошад ки бо ҳамин яъне бо ангурҳои тоифӣ ҳусайнӣ дар ҷумҳурӣ машҳур мебошанд. дар шаҳри ҳисор аз ҷониби мақомоти ваколатдор 10 хати сайри сайёҳӣ дар 5 бахш аз қабили таърихӣ, фарҳангӣ, экологӣ, солимгардонӣ, аграрӣ ва пиёдагардию кӯҳнавардӣ таъсис дода шудааст. сайёҳати табобатию солимгардонӣ ҳам дар шаҳри ҳисор маъмул аст. айни замон дар хати сайри табобатию солимгардонӣ дар ҳудуди шаҳр 5 осоишгоҳ аз қабили Шоҳанбарӣ, Сатурн, Сангчашма, Чашмаи Шоҳанбарӣ ва Хирманак фаъолият дорад. ҳисор ҳамеша ҷойи дӯстдоштанӣ барои сайёҳон аст.